салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Top Tajix. ба барномаи имрӯзаи мо. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои машҳури филми Ҳидоят Ҳиҷрӣ ба шумо маълумот диҳем. дӯстони азиз, барои пешрафи кории мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали Top Tajix обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват намоед. барои дастгирии ҳамаатон ташаккури зиёд. ба шумо тамошои буфароғат хоҳонам. Bugün günlerden Ya çekil. Bugün günlerden kertenkele, bugün günlerden hicabi, bugün günlerden akıncı. sağ olsun. Фатиҳ Доан 25 декабри соли 1989 дар шаҳри Истанбули Туркия ба дунё омадааст ва ҳаёти кӯдакиашро дар он ҷо гузаронидааст. инчунин мактаби миёнаи он ҷоро низ хатм кардааст ва баъди хатми мактаб ба донишгоҳе ба номи Кония Салчуқ ба факултаи синамо ва радиои телевизионӣ дохил мешавад ва дар баробари таҳсилот карданаш дар донишгоҳ инчунин таълими махсуси актёриро низ мегирад. баъди гузашти солҳо ӯ донишгоҳро бо муваффақият хатм мекунад ва баъди хатми донишгоҳ аввалин бор муддати 4 сол дар яке аз корхонаҳои Ясин Услу гуфтанӣ шахс ҳамчун ассистент кору фаъолият мекунад. Фатиҳ Доан аввалин бор дар филми Чилгин дарсхонаи университетда бо характери Абидин бо лаёқати хубе ҳунарнамоӣ мекунад. аз сабабе ки ӯ истеъдоди хуби ҳунарӣ дошт, ӯро бо яке аз силсилафилмҳои машҳури бо ном Кертенкеле даъват карданд ва ӯ низ ин даъватро қабул кард ва дар филм бо характери ҳиҷабӣ нақшофариро давом дод. баъди нақшофарӣ кардан дар он филм ӯ бисёр дар байни мардум машҳур шуд ва ба ӯ бисёр пешниҳодҳои силсилафилмҳо шуд. Фатиҳ Доан айни ҳол дар синни 29-солагӣ мебошад, аммо то ҳол оиладор нашудааст ва аз ҳаёти оиладориаш дар ягон ҷо ягон хабаре чоп нашудааст. филмҳо ва силсилафилмҳое ки Фатиҳ Доан нақшофарӣ кардааст. Фатиҳ Доан соли 2002 аввалин бор дар филми Чилгин дарсхонаи университетда бо характери Абидин бо лояқати хубе нақш офаридааст. ва инчунин худи ҳамон сол яъне дар соли 2002 низ дар филми Экмек Текнеси дар нақши Ҳаста Бакиҷи нақш офаридааст. соли 2004 бошад дар филмҳои Ҷаним Анем бо характери Нурӣ ва дар филми Аакизи бо характери Нусрат нақшофарӣ кардааст. соли 2005 дар филми Абнун ёлари таштан дар нақши қаҳвачӣ нақшофарӣ кардааст. соли 2007 дар филми Зораки Коҷа бо характери Ибраҳим ҳунарнамоӣ кардааст. солҳои 2010 ва 2012 бошад дар филмҳои Дуруянин Гюмлери ва дар филми Устура Кемал нақшофарӣ кардааст. ва аз соли 2014 сар карда инҷониб то солҳои 2016 дар силсилафилми Кертенкеле бо характери ҳиҷабӣ дар яке аз нақшҳои асосӣ нақшофарӣ кардааст. соли 2017 бошад дар силсилафилми машҳури бо ном Бахтиёр Олмаз нақшофариро шурӯъ кард ва то ин дам нақшофарӣ дорад.
дӯстони азиз, барои диққататон ташаккури зиёд. Инак мо ба анҷоми барнома расидем. Барои пешрафти кории мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали Top Tagiks обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват намоед. Барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд. Хайр, то барномаҳои оянда. Худо ёру мададгоратон бод. салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Top Tagiks ба барномаи имрӯзаи мо. Имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои машҳури филми Ҳидоят Ҳиҷрӣ ба шумо маълумот диҳем. Дӯстони азиз, барои пешрафти кории мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали Top Tagiks обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват намоед. Барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд. Ба шумо тамошои буфароғат хоҳонам. Bugün günlerden Ya çekil. Bugün günlerden kertenkele, bugün günlerden hicabi, bugün günlerden akıncı. sağ olsun. Фатиҳ Доан 25 декабри соли 1989 дар шаҳри Истамбули Туркия ба дунё омадааст ва ҳаёти кӯдакиашро дар он ҷо гузаронидааст. инчунин мактаби миёнаи он ҷоро низ хатм кардааст ва баъди хатми мактаб ба донишгоҳе ба номи Кония Салчуқ ба факултаи синемо ва радиои телевизионӣ дохил мешавад ва дар баробари таҳсилот карданаш дар донишгоҳ инчунин таълими махсуси актёриро низ мегирад. баъди гузашти солҳо ӯ донишгоҳро бо муваффақият хатм мекунад ва баъди хатми донишгоҳ аввалин бор муддати 4 сол дар яке аз корхонаҳои Ясин Услу гуфтани шахс ҳамчун ассистент кору фаъолият мекунад. Фатиҳ Доан аввалин бор дар филми Чилгин дар саҳнаи университетда бо характери Абидин бо лаёқати хубе ҳунарнамоӣ мекунад. аз сабабе ки ӯ истеъдоди хуби ҳунарӣ дошт, ӯро бо яке аз силсилафилмҳои машҳури бо ном Кертенкеле даъват карданд ва ӯ низ ин даъватро қабул кард ва дар филм бо характери ҳиҷабӣ нақшофариро давом дод. баъди нақшофарӣ кардан дар он филм ӯ бисёр дар байни мардум машҳур шуд ва ба ӯ бисёр пешниҳодҳои силсилафилмҳо шуд. Фатиҳ Доан айни ҳол дар синни 29-солагӣ мебошад, аммо то ҳол оиладор нашудааст ва аз ҳаёти оиладориаш дар ягон ҷо ягон хабаре чоп нашудааст. филмҳо ва силсилафилмҳое ки Фатиҳ Доан нақшофарӣ кардааст. Фатиҳ Доан соли 2002 аввалин бор дар филми Чилгин дар саҳнаи университетда бо характери Абидин бо лаёқати хубе нақш офаридааст. ва инчунин худи ҳамон сол яъне дар соли 2002 низ дар филми Экмек Текнеси дар нақши Ҳасса Бакиҷи нақш офаридааст. соли 2004 бошад дар филмҳои Ҷаним Анем бо характери Нурӣ ва дар филми Аакизи бо характери Нусрат нақшофарӣ кардааст. соли 2005 дар филми Абнун ёлари таштан дар нақши қаҳвачӣ нақшофарӣ кардааст. соли 2007 дар филми Зораки Коҷа бо характери Ибраҳим ҳунарнамоӣ кардааст. солҳои 2010 ва 2012 бошад дар филмҳои Дуруянин Гюмлери ва дар филми Устура Кемал нақшофарӣ кардааст. ва аз соли 2014 сар карда ин ҷониб то солҳои 2016 дар силсилафилми Кертенкеле бо характери ҳиҷабӣ дар яке аз нақшҳои асосӣ нақшофарӣ кардааст.
соли 2017 бошад. Дар силсила филми машҳури бо ном Бахтиёр Олмаз нақшофариро шурӯъ кард ва то ин дам нақшофарӣ дорад. дӯстони азиз, барои диққататон ташаккури зиёд. Инак мо ба анҷоми барнома расидем. Барои пешрафти кории мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали Top Tagiks обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват намоед. Барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд. Хайр, то барномаҳои оянда. Худо ёру мададгоратон бод.